маро дида табассум кард. Чашмонаш дурахшид. хост аз ҷояш хезад. аммо натавонист. мани бефаҳму бефаросат духтурро ёфта бо ҷаҳл аз гиребонаш гирифтам. барои чӣ доруву дармон намекунед? бемор дар назди чашмонамон мурда истодааст. мехостам ӯро бад бинам, аз лавҳаи хотирам хат занам. дар яке аз сурудҳои халқӣ гуфта мешавад ки ба духтур овардед. духтур мурдаро зинда карда наметавонад. табассум кард. замон хост чизе гӯяд. лабонаш меҷунбиданд, аммо садо намебаромад. ҳой мардум, қудрати илми тибро дидан мехоҳам. барои дидани шукуфтани гул, барои дидани субҳ ва дидани рӯзи тӯи арӯсӣ офарида шуда будам, ро аз даст додам. бо эҳтиром, шаҳлои шумо. он сулфаи сахте вуҷуди ӯро ба ларза даровард. то ин вақт дар куҷо будед? хонондед? нашуд. ба назди фолбин бурдед? нашуд. алогардону балогардон кардед. ва хоб супурдед. ин буд қиссаи ишқи нахустини ман.